Ассалому алайкум. Мана мо пештарак оиди додани ғизо аз реша ба дарахтон, яъне подкормка, як видео кардагӣ будем, чӣ хел ба чӣ тарз додани ғизора. Ҳозир мо нисбат ба себ як камтар як нозукӣ ҳаст, ҳаминро мо мефаҳмонем. Яъне вақте ки мо себда айреша вақте ки ғизо доданӣ мешавем, як чиз дигаро мо ба назар гирифтанмон дар кор. Мана ҳозир пеши мода себ аст. Мана ҳамин себа ҳозир мо як камтар таҷриба мегзаронем. ҳамин себа мо ду тақсим мекунем. Ду тақсим. баъди ду тақсим кардан камтар местем, нигаҳ мекунем. мана камтар вақт гузашт. мана ҳозир мебинем ҳамин себи мо чӣ ҳолата гирифт. мана мо ду тақсим кардем. мана аҳамият дода бошем, мана ҳамин гирдои ҳамин байн ҳаму баъди яъне буридан ё баъди хӯрдан ҳаму боқимондаи ҳамин себ аҳамият додагӣ бошед, зард меша. вақте ки сафедаи себ дарунуш зард меша. ин ҳамин чиза мефаҳмона ки себ нисбат ба дигар элементҳо дида бештар айоҳан бояд. яъне таркиби себ бисёртар айоҳан бояд. барои ҳамин мо ҳамин хел бояд хулоса кунем ки яъне себ нисбат ба дигар ҳамаи элементҳо, микроэлементҳо ба оҳан бисёр эҳтиёҷ дорад. ҳамин вақте ки себои мо, мана ҳозир себ пеши мода истодаги 7 сола себ аст. вақте ки себои мо, мана ҳозир себои 9 сола ҳаст. ҳамин себ вақти 3-4 солагӣ будагида мо гирди ҳамин себда мана ҳамин хел ствол дида камтар ба масофаи ним метр 1 метр дуртар мо резамайдаи оҳан, яъне стружкаи оҳана мо ҳамин бехи ҳамида рехта нарм кардагӣ будем. ҳамин амала мо ҳатман бояд ҳамин себда иҷро кунем. вақте ки агар мо ҳамин резамайда ёфтани ҳамин чиза агар камтар душвортар шава наёвем, мо дигар роҳш ҳаст, дигар чиз истифода карда метавонем. мана ҳаст, мана ҳамин хели банкҳои, мана ҳамин хели металлӣ, мана ҳар хела ҳаст. мо ҳамин чизое ки мо ҳаминро баъди истифода кардан мепартоем мерава. мана мо ҳамин чиз истифода карда метавонем. мана ҳамин шакле ки мо гирди дарахта мана ҳамин хел чуқурё кандагӣ будем. мана оли дарахти мода 5-та 6-та хел чуқурӣ кандагӣ ай. мана ҳар ҷо мо вақте ки ҳамин амала ма як бор дига бо такрор мекунем ки ҳамин ай барвақти ҳамин себ вақти шинондан, ҳамин рӯзи шинонданам кунем мешавад. 2 сола ё 3 сола шуд. ҳамин вақт агар кунем, мана ҳамин банкҳоро мегирем, мана ҳамин чизоро мегирем, банкҳои металлиро, мана ҳамин хел чуқурида мемонем. мана як тарафи ҳамин чуқурида мемонем. ин параш ба вақте ки мо дору доданӣ мешавем, ин пара мо дорумона метиҳем. ма ҷо ҳаст инҷа. ин чӣ аҳамият дорад? вақте ки ҳамин истод, мана ҳамин шакла мегирам, мана ҳамин чизи металлӣ. вақте ки истод, хоку об қате ки якҷоя ва шид, кароз яъне зангзани ҳамин чи металл ба вуҷуд меяд, ай оҳан таркиб ёфтагӣ ай. ҳамин оҳиста оҳиста ҳамин решаи ҳамин дарахт ки калон шид ҳамин тараф омад, ай ҳамин ғизо гирифта метавонад. мана ҳамин оҳана яъне решаҳо ҷабида гирифта метавонад. барои ҳамин таркиби ҳамун себ ай оҳан бой мешавад. ин як роҳ, як сирре ки мо бояд ҳатман ҳамин нисбат ба себ бояд ҳамин амала кунем. мана ҳамин чуқурида оли як бор дига нигоҳ мекунем. ҳамаҷа мана ҳамин хел, мана ҳамаҷа ҳамин банкҳои металлие ки мепартоем мо ба дар кор нест. мана ҳаминро мо ҳамин чуқурида гузоштем. мана ин пара мо ғизо, яъне ҳамин доруи дар корро мо метиҳем. ин ҳамин хел мешава, места ҳамин хел места себ ҳамин ғизо мегирад. бародарон дар амони худованд бошед.